ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. дӯстони азизу меҳрубон, умедворам ки ҳар яки шумо сиҳат ҳастед, саломат ҳастед. хуш омадед ба влоги оилавии мо. дӯстони азизу меҳрубон, чӣ хеле гуфтам маймондагии капуст чӣ мекунам, хӯрок тайёр мекунам. иҷода ма борш кадестам, оли камтарак буҷуша, дақиқоти пас мондагам буҷуша, баъдан зажаркаша тайёр мекунам. иҷода боша пирашки мекунам, уфтагиам зуволаша гирифтам, расидай ҳозир насиб боша тайёр мекунам. баъд иҷода дорем боз ҳам капуст карам, кати капусту кати сивёкла чӣ хеле кӯдаф кадаги будам, идафта касронкаи калон кадам. бениҳоят дӯст медорам дӯстони азиз, бениҳоят гем ба маззаи метавонед тайёр кунед. ина мехале ира нав тар кадам, я 2 саат чита овошина боло буромадеса болотар ки буромад, баъд и банкарай бош мегирам. ина мехал. раҳмат барои комментариҳои хубтон, барои гапҳои хубтон. то охири влог бо мо бошед. раҳмат я бори дигар ба касоне ки подписатсия мекунанд, лайк мемонанд. дӯстони азизу меҳрубон, ина капуста бирён кадам, кати помидору кати пиёз, камтарак куркумаву мурчу ҳамехел дохтумша омехта мекунам. фаромӯш кадам дадури да вақти бирён кадам будозам. ҳозир якҷоя мекунам, қариб ки хунук шидагии. иҷода боша ина боршмонам қариб тайёр шидай. зирбакша кадам дохтам, ман мехел мекунам. баъд ина ёро кулча када будам, аллакай дам гирифтагиан. ҳозир мегирем дурунашона пур када дар духовка мемонемшона. инҷа бошан гӯдако бозӣ кадастиян, ҷанҷол када бозӣ мекунан ё намехеле айдуми кор бор, ҳам хӯрокпазӣ, ҳам гӯдак нигоҳ кунӣ, ҳам кор. барои мо мегум биёед ҳамроҳи ман кор кунед, беҳтарин кор аст, пушаймон намешавед. дӯстони азизу меҳрубон, пирашкои бамаззаи мо тайёр шид. ҳозир мегирем, боршмонам тайёр шида. ма я 2 кусок чӣ андохта мешавад, лимон мегирем, хӯрок тайёр мешавад, мехӯрем. дӯстони азизу меҳрубон, ина борш барои мардака кашидем, ҳоли мечаша. мегӯям ки ҳам канала мардакда бифурӯшум. и готовит кунам, просмотр бисёр мегира. ма готовит кунам, просмотр кам мегира. барои вай мегӯям канала бифурӯшум до мардак. чанд сум дод мефурӯшӣ? беҳад пули қиматай. қайд дагаварин скарми буда. ҳамаш баличку анда, баличку апау хоҳарои худ манда. лайк мемонанд. лайк мемонанд. лайк шапак кунед, ина барои бош нигоҳ кунед. имрӯз занака дастгирӣ кунед. бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Папа. ҳаҷон. охини кофту. Пирашкиро начашида ҳозир, хай пирашкиро мечаша. аввал чӣ хел буда фариза пирашки? 10 100 из 10 100. из 10 100. ҳам қумаххо шуда. чанд хӯрда? ята гарми что хӯрда, все учи так вкусно, тебе 1000 лайков. занака ҳамаш вкусно, некам гӯштам реза кадам мекунам. хавли реза мекунам. чанд? 1100 рублей. диди. Коф. хая бор пирашкирам бочашу. Капустняй. Надо очень понравилось. Очень вкусно. Гад не занака. Инам хала хай. Дастот дад набина. Очень вкусно. Рахмат. Я позидам, а у тебя съем. Ама чӣ зебу ма чӣ зебу пазам фариза дар номаш оформид мекунам. инам хала хай. дӯстони азиз, дар инҷо боша влого ба поён мерасонем. то влогои оянда дар паноҳи худо бошед. чӣ хел буда? ту ҳоли начашидӣ? хай ку бучаш. элифам я бор бучаша. намехоҳӣ?
Не, да, видео не мехосте гап зада. Ama Хайр на хайр. Я лайк шапакну. Хайр дурсун азиз. 100 тысяч лайков монет. О, 100 тысяч лайков